ассалому алайкум дӯстон. Тахфифи тирамоҳӣ дар мағозаи Макон. Холодильник аз бренди Норвей A+ мебошад. Инвертор дар як сол 265 киловатт. Объеми литраи холодильник бошад 183 литр ва объеми морозильник бошад 115 литр. Бародарон нигоҳ кунед, морозильникаш беҳад удобни калон мебошад. Вақт поёнша нишон метиҳем. Бародарон нигоҳ кунед, дарун шамни се полка аз ин тараф, се полка аз ин тараф ва дарун шамни беҳад калон мебошад. Кашак дорад. бародаро, марҳамат кунед, муроҷиат намоед. Холодильникро нархашро 6299 сомонӣ мемонем, плюс як телевизори дига аз бренди LG туҳфа карда мешавад. бародаро, доставка дохили шаҳри Душанбе, Ройгон. дар директ муроҷиат намоед. салом духтарако, созе нағзен, саломатиё хубай. Инам навори дер интизор бисёре хоҳиш карда буданд ки аксияи ипекои фасон нишон тиҳед. марамат 350 сомон гулои фасони ипек. Касе дар кораи духтаро инами скриншот кунен, партоен дар рав шумода мо доставка мекунем. Доставчикмон духтаракай марамат мебара, дастонда месупора. Мана занҳои азиз 350 сомон ипекои фасоне ки пеш ҳамин нав буромаданашта медонем ки 600 сом 500 сом буд. ҳозир бошад арзон шудаги ай бо мурури замон. Анай оранҷвирам беҳад хушрӯ мехаранд. Наворда хушрӯ наомадеста, леки ай пеш фасони бадай духтаро марамат аз инам метонен дархост кунен. Ина 350 сомон. Ана ишам фасона, ина иглам аҷоибот фасонай, и цвети фиолетовира бисёриём мепурсанд. Ина ҳастай марамат метонен аз инам интихоб кунен, дар рав доставкатон кунанд. Сершам фасона, сериям хушрӯай. Чомна серияй духтаро марамат. Инам нархаш 350 сомон шудагиай. Марамат кадомеша мегирен духтаро, ҳамаш новинкай, ҳамаш фасонай барои шумо, ҳамаш аксияда пешниҳод шудагиай. Мана 350 сомон. Ина гулчамайдош боша турецкиян духтаро, нигоҳ кунен. Турецки фасон и 600 сомон кам набуда. ҳозир боша аксия шудагиай 350 сомон духтаро успед кунен. Иглам бинен малина цветам қа мекуфтан намёфтан. Ина ҳозир малина цвет ҳозир аксия шудагиай успед кунен. Мана 350 сомон да харидорӣ кунен. Ана иглам гули фасонай занҷабил гулак аз инам нағз гирифтагӣ будан, нарасида будуда мода. Ина ҳозир бори нав омадагиай метавонен дархост кунен. Ана гулчамайда гули хушрӯ инам нежни фасонай диден 350 сомони. Инаму душ ҳастай, мана иш ҳастай. Хулас 350 сомони ай. Диден хушрӯчан ки аз ин бисёр харидорӣ кардагӣ буданд. Купра ипекай материалш чӣ намешава фасонай. Ина материалш чӣ намеша духтаро марамат метонен дархост кунен. Марҳамат. Ина мучам ҳастай. Ина мучам фасона духтаро 350 сомон. Мана ҳамаи гулош хушрӯай. Инам гул 600 сомон кам набуд. ҳозир бошад бинен аксия. Ина иша бинен духтаро бо чӣ хушрӯай. Ина 350 сомони аз фурсат истифода барен духтаро дархост кунен. И гулора бинен охи иша ишда фасонай, иша ишда фасон. ҳамаш гулои хадавой ва ира бинен духтаро. И санге ки ида задагиан ира бинен 350 сомон да додастиан. Я намуди пекаш хушрӯай бо мебаран ай пеш биненда маҳқултон меша. Ана и рангам хит продажа шудаги буд. Инам рангам беҳад хушрӯ харидан. Марҳамат. ина в наличи бо ҳастай метонен дархост кунен. И цветам хушрӯ. Мана 350 сомон арзон шудагиай успед кунен. Ай ранг духтарако марҳамат. ина бо ина гулшам ҳастай. Игилшам гули фасонай, гули хушрӯай 350 сомон. Ай гул бо и рангшам ҳастай. Рангора аҳамиятен ҳамаш рангои фасонай, ҳамаш рангои топови рангои хушрӯе ки мекуфтан анаму рангоян. Диден 350 сомон кадомеша мегирен. Ина бо оранҷвиша диден чӣ хушрӯ 350 сомон. Касседа дар корай 350 сомон. Ина купра 600 сомон буд. наворои пеш агар дидаги бошен 600 сомон буд купра ипекай. ҳозир боша аксия шудай 350 сомон. ҳатман аз аксия қафо намонен духтаро. ана ҷакардаям турецкияй қафо намонен духтаро. аксияда афтид 350 сомон. хушрӯви бадай. ана ина иёям духтаро ҳозир аксия ғалтидагиай 350 сомон. ҷакардаҳои туркӣ
من از این بودیگه цветчам هسته انا کبوتشم هسته نه عروسکو ده خشروه دخترکو ده به حد فسون جینج نمیشوه نمیتوانند درخواست کنند در رو دستفشک بردش مادر رسونه دخترها التماس صورت نپرسین سروغ نپرسید اینو فقط دستفکه دورن اینمی کدامش معقول میشود تونه اسکرین شات کنین پرتوین در رو دستفشک بردش ماده میرسونه اینمی هم که آدم زیبای دخترها هم که خوشرو میبرای کرده این دخترکوی یوش این عروسکو حتما بگیرین اینمی цвета به حد цветی خوشروی منه هوا را نغز میگذرونه جکرده فسون خلاص اینه کدامش معقول میشه اسکرین شات کنین پرتوین دخترک ما در بردش ماده دستفکه میکنه باقی سلامت باشین خیر